ассалому алайкум ба ҳама подписчикои саодотиҷе ва мухлисои бачаи ачкидор. Мардуи азиз апашко ҳама каса созен тинҷен саломатиётон хубай вақтотон хушай. Имрӯз 7 июли соли 2025 1,000 рубли урусӣ баробар ба 124 сомонӣ. Мардуи азиз бо диққат гӯш кунед ки дар имрӯза видео ма дар чӣ рӯй кардагам ва чира гап мезанем. Телевизори фурӯшӣ ҳастай, хонаҳои заминӣ ва квартираҳои арзона гарини бисёр муроӣ кардаган. Хоҳиш мекунем то охири видеоро тамошо кунед. Бардуи азиз хулоса хонаҳои арзон гарини бисёр бори дигар бугумтон ва форатон ки мисол ҳами канали ма ягон рӯз мошин, хона ё квартираҳои арзон мехарен. Бардуи азиз вақт шуморо намегира. Ним поён дар кнопкаи подписатсия амура биҷиқен, зангулачараологи дамонен ке ки мисол ма видеои нав кардам, телефони шумода мерава. Ана ки мерим устуста. Ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео. Ана бобиҷон, лабай. мошиноро дидед? ها دیدم. Ширкати Бахтиёру Баҳромҷон дар Россия. Дар анамин борҳое ки Тоҷикистон меоянд, бозори Садовод ва Люблино ҷамъ мешаванд. борҳое ки бо дар гирд атроф аст, ҳама ройгон ҷамъоварӣ мешаванд. ҳамин борҳоро барои Тоҷикистон овардан ку аз рӯи вазн бо инсоф нархгузорӣ карда мешавад. بچه. ана вақте ки борҳо омад ба Тоҷикистон ки даромад, аз ҳамин хуҷанди бостонӣ сар карда тақсимот сар мешавад, ба Душанбе шаҳр даромада, дигар ҷойҳо, ноҳияҳои гирд атроф ва умуман тамоми шаҳру ноҳияҳои Тоҷикистон борҳо тақсим мешавад. бобиҷон, аз ҳама асосаш кафолат дорад. نه گرانتیا. бале, هی نویر حکای باباش شما فهمیدیم. این رقم تلفن در همین زیر ویدیو نوشتگی بدهید. شما هم زنگ بزنید، در خانه‌تان چای تلخ خورده استراحت کنین، بار خودش میآمده. бардуи азиз мегзарем ба якум эълони имрӯза. марҳамат бо диққат гӯш кунед. хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи рӯдакӣ, тарафи Ленинград, кӯчаи Дарёбод. 2 сотиқ заминаи 2 дархона кардагӣ, ремонташ нотамом будай. свеча бардуи азиз оли гузарондагӣ нестанд, не ки ов доштай. ҳуҷҷатош 100% гирди хона маҳкам кардагӣ. мактаб, магазин, масҷиди панҷвақта, масҷиди ҷумъахонӣ наздикай. бардуи азиз нархи хонае ки тамошо кардесен 220 000 сомонӣ мега. 220 000 сомонӣ. агар шумо бардуи азиз занг бизанем, бигӯем ки номероро канали Саудо теҷа гирифтам, барои шуморо бо арзон мекуна. бардуи азиз як телевизори фурӯшӣ муроӣ кардагиам, бо диққат гӯш кунед. телевизори фурӯшӣ оригинал, размераш ана 46 будай, калонкош зури бад мехона, ягон камбудӣ надора, ҳамаш созай мега, ба гарантияш мефурӯшем. қарор доштаи дар шаҳри Бохтар, нархаш 1800 сомонӣ. суни азиз бо арзон мешава. соҳиби гуфтагие ки ягон кас бихараша доставкара мекунемаш. суни азиз номерои телефонаш аст, ватсап дора 1800 сомонӣ. ба пули русӣ чанд қамеша дар экран навистагиам. бардуи азиз ҳавлии фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Сино, қишлоқи Мирзочул. 2,5 сотиқ заминаи 4 дархонаро фундаментош рехтагиай, ов свеч ҳастай, мегзарониш тамом. ҳуҷҷат қарор доштай. гирди ҳавлии маҳкам, дарвоза часпондагӣ, мактаб, саддиқ, магазин наздикай. айзарафшон 3 километр дурай, тарафи Чорякорон. суни азиз нархи ҳавлии фурӯширо 300 000 сомонӣ мега. ҷои зурай. суни азиз 300 000 сомонӣ. ба пули русӣ чанд қамеша дар рӯи экран навистагим. номерои телефонаш аст. марҳамат занг бизанед харидори аниқ. бардуи азиз апашкоҳо, барои дастгирӣ кардани канали Саудо теҷе як дона лайки бепла биҷиқен. касе дар канали мо меҳмонен, подписатсия кунед. агар ягон кас мошин, хона, квартира ё ягон чи дигар барои фурӯш дошта бошен, метавонед ки ҳамин рақамҳода танҳо дар ватсап равон кунед. мо дар видеои оянда рекламаи зурш мекунем. бардуи азиз апашкоҳо, барои меҳнатҳои мо як дона лайки бепла биҷиқен. раҳмат мегӯям барои дастгиритон. суни азиз Toyota Vitz будай, соли баромадаш 2010, сӯзишвориш бензин, объем мотораш 1.1, коробкаш автомат. балонош навай, ана ҳуҷҷатош 7 моҳи дига утилизатсия кардагӣ, кондитсионер печкаш 100% кор мекуна. бардуи азиз дар 100 километр мега 5 литр бензин мехӯра. мошини камрасходи зур будай. қарор дорад дар шаҳри Бохтар, нархи мошин 57 000 сомонӣ. касе харидор бошем бо хушрӯ арзон мекардай. номерои телефонаш аст, марҳамат занг бизанед.
бардруи азиз, касе ки ай ноҳияи 5 бо диққат гӯш кунед. хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи 5 ҷамоати Кабуд Сайфиддин, деҳаи Оқчапар. 10 сутиқ заминаи ду дар хонаи фасони хишрӯ кардагӣ, ана кайдор бания дар даруншай ремонтш коробка бдай, овсвеч мега ҳастай ҳуҷҷатош 100%ай, ана мактаб, магазин, масҷид, раи калон наздикай. нархи хонара 80,000 сомонӣ мега, али шамеша ба ягон мошин ки мисол ҳамин хонада биарза. нархи хона 80,000 сомонӣ, али шамеша ба мошин. марҳамат, занг бизанед. бардруи азиза, мегзарем ба шашум эълони имрӯза. як бародар як ана мерседеси сечка рӯй кардагӣ. бо диққат гӯш кунед. мерседес сечка солаш 1997 солай. сӯзишвориш ана бензин, газ кор мекардай. абиё мотораш 2ай, коробкаш механика. ҳуҷҷатош як 7-8 моҳи дига мондагиай. танировкаш ам бардруи азиз як 7-8 моҳи дига мондагӣ бдай. балонош 80%, хадавоиш зурайцуни азиз, дискачҳои фасон задагӣ. мошин дар ноҳияи 5, нархиш 55,000 сомонӣ мега. марҳамат, занг бизанед. бисёри бардруи тоҷикистон ай россия гуфтавданд ки ягон квартираи арзон ай ноҳияи рӯдакӣ бонед. марҳамат, бардруи азиз гӯш кунед. мана аз кизое ки хона ё квартиратон дар кораи комментари ҳамин видеода бинависем бардруи азиз. хуб, квартираи фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи рӯдакӣ. ана якхонага квартира дар 4 этаж қарор дорад, 37 квадрат, доми навастройка, квартира ремонти миёна доштай. бардруи азиз, соҳиби ана квартира бисёр маълумот додагӣ нест, фақат намисагие ки дар ноҳияи рӯдакӣ яъне ки ленский райони пешинада қарор дорад. нархи квартира 240,000 сомонӣ. марҳамат, занг бизанед. бардруе ки ай шаҳри Душанбе квартира гуфтабдем, марҳамат гӯш кунед. квартираи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе, тарафи ана жилмастӣ гуфтагиай. якхонага квартира дар 1 этаж қарор дорад, 25 квадратай. домои пешина квартира ремонт дорад. соҳиби квартира маълумот додагиай ки хона дар сари роҳ буда эдисони азиз, яъне ки пеши ҳамин раҳи калон да срочни фурӯшӣ эдисони азиз. нархи квартирае ки тамошо кардесен 305,000 сомонӣ мега. 305,000 сомонӣ. ана бардруи азиз, касе харидор бошен арзон мекуна. фақат харидории аниқ ана числаи видеоро нигоҳ кунед. барвақттар боша, метавонем ки занг бизанед, харидорӣ кунед. ханам хеле бардруи азиз, апашко ана ку бигем ки то охири видеоро тамошо карден. ку агар то охири видеоро тамошо кардагӣ бошен, дар комментари рақами 5 бинависен. ман мефаҳмам ки шумо то охири видеоро қатима тамошо карден. анатсуни азиз, ягон кас мошин, хона, квартира ё ягон чиз дига барои фурӯш дошта бошен, ҳамин рақамҳои десен танҳо дар WhatsApp равон кунед. мо дар видеои оянда насиб иншоалло чизе ки мисол роӣ мекунем арзонтар, мо реклама мекунем. ва бардруи азиз, барои меҳнатҳои мо ҳам як дона лайки бепула бижиқен. касе меҳмон бошен, ана подписатсияра бижиқен ки мисол ман видеои нав кардам, телефони шумода мерава. раҳмат мегӯм барои дастгиритон суни азиз. то видеоҳои оянда хаяк. лайк, комментарияра аётон аброрен. Ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео.